болоравии бесобиқаи нархи сӯзишворӣ боиси афзоиши арзиши маҳсулот дар бозорҳо ва хизматрасониҳо шудааст. ин болоравӣ дасти сокинонро барои харидории маводи ниёзи аввалия кӯтоҳ кардааст. равған ино мана инҷа ба ярмарка кардагӣ сабуктар ино арзонтар дастрас мекунем. мана ми гӯшт мо ба душворӣ худаму ба вай намекунем. харидорӣ кардан ба оила ба дастрас нест. дар нишасти хабарии агентии омор масъулон болоравии нархи маҳсулотро ба шароити пандемия ва афзоиши нархи ҷаҳонии сӯзишворӣ марбут донистанд. дар давоми январ-декабри соли 2021 аз молҳои узуқаворӣ нархи сабзавот 23,8% зиёд шудааст, маҳсулоти гӯштӣ 15,1%, равған 20,8%, аз он ҷумла равғани офтобпараст 24%, ординави якум 8%, шакар 4,4%, шир 4,3%. зимнан нархи меваҷот арзонтар шудааст. меваҷот махсусан 6,7%, нархи ангур 38,1%, себ 21,5%, тухм 14,4% арзонтар шудааст, бринҷ 7,5%. масъулин мегӯянд ҳисоби нархи нақлиёту роҳгиро низ омил шудааст ки индекси нархҳои истеъмолӣ ё сатҳи таваррум аз ҳисоби хизматрасонии пулакӣ боло равад. нархи бензин дар соли 2021 ин 11 сомону 10 дирҳамро ташкил додааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта дар соли 2020 ин нарх 6 сомону 38 дирҳамро ташкил намуда буд. коршиносон мегӯянд дар тоҷикистон то ҳол шеваи вокуниши фаврӣ ба болоравии нархи маҳсулот вуҷуд надорад. мутаассифона нест. механизми мубориза ба муқобили инфлясия нест. акун барои он ки механизм бошад бояд маблағ дошта бошем ки пеши роҳи багирем. масалан захираи давлатӣ бояд дошта бошем, захираи хеле калон бозор пахтем, масалан захираи калони орду гамзаду захираи равғану захираи қанду дигар чизо. аммо масъулини бозор мегӯянд барои коҳиши болоравии нархҳо онҳо фурӯши маҳсулоти захираҳои давлатиро роҳандозӣ мекунанд. ин ярмаркаи дуюмалкунада барои ниёзи мардум мақсад арзон кардани гӯшт. мақсад 55 сатава фурӯхсоди мана. гиред таго 55. ба соли гузашта фарқияти ин сол хеле фарқ мекунад. ин сол аз соли гузашта хеле 30-40% нарх арзонтар аст. бархе аз иқтисодшиносон мегӯянд бо вуҷуди болоравии нархи сӯзишворӣ дар ним соли ахир мақомоти кишвар муваффақ шудааст ки нархҳоро дар тоҷикистон то андозае ба эътидол дароварад. аз ҷумла дар як моҳи ахир поинравии нархи сӯзишворӣ ва бархе аз анвои маҳсулоти ғизоӣ дар бозорҳо мушоҳида мешавад.